Канали мо дар YouTube Undercroft TV. Я Сурик МС 2020 имрӯз бо пеши микрофонем алами дил хол мекунем барои каси рафта ки ғамш ҳолям дар дарани дилай ҳолям сӯзондастаи мара. Сабти овоз аз Дом Production. Сурик ба ёдишти насӯз медони бар қасдора маст мекуна ба форма чашар пиёда вистивора ба мӯи зарди памада сумкачаи бари дастиш фақат ҳис кардум дардоша накардум коре бар қасде плашаткаи мактабиаш ман меомадим диданиш мае пасиш давом будам рӯзои баъди дарсиш вақтҳои ма тамом кардум хондани ӯ давом дошт ишқи Сурик ба мақсад буд просто дӯстат надошт зема мактабда будам занг задам номерошта навардошта гуфтам дарсай пурсидам дугоноша наки гуфтан дарса несе аки хитки короша телефонда яке занг шида алло Сурик дарса будам натонистам ҷавоб дам э ҳаром ту даки ҷои ма да пешиам сифотум хомӯш кардак телефона очаи ту ба умед духтарш несай дарсода намедона дарс мехона партай пеши мошинода овози тела нашнидум музикаи баланда дар ишқмон чӣ каме кард нарасидай маи гандаганда гӯё ёд мекарди рӯзо якҷоямона коре карди ишқи ту дама хотирамона чӣ хела ёди ту мера прагулкаи пишти хона да дел нате дошти ҷота да байни панҷ-шаш дугонат қадди баланд мӯи зарди чашмакҳои химорита чӣ нағзе карди ту мада ки ма шидим ошиқи ту нағзедам нағзим дидак дар охир аймакандак ҷидомо шами сӯзон мо дигар нопайвандем Сурики хоксорака накарди ту парвоша таги дому да диданат мегзарондак шавоша Сурик тирам бас ки насӯз да ёди каси рафта барқарор намеша Сурик шишаи да санг шикаста ма ҳайронам бо мехоҳи шорзота шикаста ку ма зиндаим намурдам ма шикастам нарехтам